анакнун дӯстони азиз набарди паҳлавони тоҷик комроншоҳи устопирён або пётр кучера шурӯъ гардид. ин дидор бори аввал аст ки байни ин ҷуфт доир мегардад, яъне бори аввал комроншоҳи устопирён даст ба гиребони рақиби ҳамин кучера меафканад. комроншоҳи устопирён маълифи медали тилло ду маротиба аст дар қидаи осиё ва пётр бошад. ҳоло дар ин ҷо довар аст ҷумҳурии беларус аст ки барои ҳарду артур аст ки барои ин ҷуфт шидо нишон медиҳад. кумиката ҳолати доштан аз ҷониби ҳарду паҳлавон ғайри қоида буд ва яъне онҳо ба якдигар имконият намедиҳанд барои доштан, аз ин хотир шидо нишон дод. кучера пётр паҳлавони қадбаланд аст, ҷоизадори қаҳрамони аврупо аст. ин паҳлавони полша ва миёри бузургсолон 24 сол дорад. гӯштин гирифтааст ва бубинед ҳоло ҳаракатҳои комроншоҳ барои афтодани рақиб суистифода аз усулҳои рақиб аст. кучера ҳоло замин мешинад ва пой ба фикрам лад бардоштааст. артур довар аз ҷумҳурии беларус ин набардро назорат дорад. дасту чанголи комроншоҳ барои доштани гиребон ва остини рақиб омода аст. қадаш нисбат ба рақиб пасттар аст. боз ғайриқоида доштан буд ки ин навбат артур маротибаи дуюм аст ки барои комроншоҳи устопирён шидо нишон медиҳад. барои комроншоҳ лозим аст ки техникаро нишон диҳад ва агар набуд дуст шидо нисбат ба рақиб ро ба бохт дорад. аммо чусту чолокии комроншоҳ хуб аст. ҳоло баръакси ҳол бояд барои пётр шидои дуюмро нишон диҳад довари марказ, чунки майл ба гӯштин гирифтан надорад ин паҳлавони полшагӣ. довари марказ аллакай шидои дуюмро барои рақиб низ нишон дод. шояд тақдири ин набардро фақат имтиёзи шидо нишон диҳад. комроноло фаъол аст. пётр бошад дар дасту чанголи комроншоҳ он қадар қавӣ нест. аз маркази майдон каме дур мешавад. артур бошад ин ҳолатро назорат мебарад. акнун баръакси ҳол на ҳол бобинед комроншоҳ рақибро мехоҳад аз маркази майдон дур созад. аломате нашудааст, аз ин хотир онҳо метавонанд дубора дасту чангол бо ҳам зананд. дубора бо ҳам васл мешаванд. дасти чап рост. комроншоҳ каме фаъолтар аст. пётр бошад худро канор мегирад. лаҳзае дастони дарози пётр барои имконияти васеътарро ҳадя мекунад. аммо комроншоҳ новаста аст. дастони кӯтоҳтар аммо имконияти хубтарро бояд пайдо кунад. наздик мешавад. дасту чанголиро пеша кардааст. дар он ҷо муҳаммад абдураҳмонов маслиҳат медиҳад барои комроншоҳ. хоб бубинед паҳлавони аврупоӣ дар ин ҷо хубтар медорад ва барои комроншоҳ рафтодан ва суистифода аз усул. дар он ҷо имконияти комроншоҳ хубтар буд ва худро бояд эҳтиёт ҳам кард, вагарна чунин равиш метавонист ки барои паҳлавони мо хатар орад. артур ишора дорад ки мано ислоҳ намояд комроншоҳ. дидед акнун паҳлавононе ки ҳатто қадар дастоварди баланд надоранд дар ин ҷо хеле хуб омодагӣ диҳад. шидои сеюм таҳдид барои бохти комрон нишон медиҳад артур. ва рақибро пётр кучерро дар ин ҷо муваффақ ва ғолиб медонад. дидед ана ин ҷо дӯстони азиз ана ин ваз ана ин шакл
کامرانشاه رو از دیدار دوم محروم می‌سازد. دوستان عزیز،